Daho sokinoни ноҳияи Рӯшон имрӯз 16 июн дар саҳни ҳавлии ҳукумати ноҳия ҷамъ шуда талаб доранд кормандони интизомие ки дар моҳи май 3 ҷавонро боздошт намуда ба қавли сокинони норозӣ азият доданд ба ҷазо кашида шаванд. Онҳо мегӯянд гуфтушунидҳои пештара бо раиси вилоят Ёдгор Файзов ва маъмурони амнияти вилоят натиҷае надоданд ва мақомот дуюмбора талабгори ҷавононе шуданд ки ба қавли онҳо ҳангоми амалиёт халал расонданд. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ҷараёни ҳодисаро таҳқиқ дорад ва аз ӯ мепурсам дар Рӯшон чӣ мегузарад. бале шало, шоҳидони таҷаммуи мардуми норозӣ дар назди бинои ҳукумати ноҳия аксу наворҳои ирсол доштанд ва ин аксҳо нишон медиҳад ки воқеан мардум дар назди бинои ҳукумати ноҳияи Рӯшон истоданд ва исрори талабҳои худашонро аз мақомот доранд. талаби асосии таҷаммугарон дар маркази ноҳияи Рӯшон ба гуфтаи онҳо пурра қатъ кардани таъқиб нисбат ба ёдгор Ғулом Ҳайдаров ва ҳамсафонаш аст. қаблан як манбаи наздик ба мақомоти интизомии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки ёдгор Ғулом Ҳайдаров узви иттиҳодияи пешини мухолифини тоҷик ва нагузоштааст ки 3 гумонбар дар ноҳияи Рӯшон боздошт шаванд. як намояндаи ҳукумати ноҳияи Рӯшон рӯзи 16 июн дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт мардуми норозӣ дар назди ҳавлии ҳукумат ҷамъ омаданд ва раиси ноҳия ба онҳо суҳбат дорад. Вай гуфт тақрибан 70 нафар мардуми норозӣ ҷамъ омаданд ки бо раиси ноҳия суолу ҷавоб доранд. раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов рӯзи 1 июн пас аз мулоқот бо сокинони ноҳияи Рӯшон гуфт ҳалли мушкили марбут ба ихтилофи байни мардум ва мақомоти интизомиро бар дӯши худ мегирад. Пас ин ҷамъ шудани дубораи мардум чӣ маъно дорад? бале шало, бо хабари сафари раиси вилоят ба ноҳия даҳҳо нафар аз сокинони он ҷамъ омада буданд то арзи худро дар робита ба боздошти ҷавонони деҳӣ ба Рӯшони Рӯшон аз тарафи мақомоти интизомӣ барояшон расонанд. ва дигар ин ки ваъдаи Ёдгор Файзов дар ҳамон шабу рӯз сархати хабарҳои расонаҳо шуд буд ки вай гуфта буд ки бо намояндагони ноҳияи Рӯшон таъкид кард ки ман шахсан ин мушкилиро бар дӯш мегирам. از این به بعد این پرابلمی منو یادگار است. وعده میدم که این کار را تا آخر پیگیری میکنم، شما تشویش نکشید. اما حالا طوری ساکنان روشن میگن دوباره برای دریافت پاسخهای خود در نزد حکومت ناحیه جمع آمدند. خب آیا میرزانبی ملاقات با ساکنان انجام یافت و نتیجه هایش معلومند یا نه؟ و همین حالا یکی از ساکنان این ناحیه روشن به ما زنگ زد و گفت که رئیس ناحیه فرخ دادی خدایف به سؤال جمع آمدگان پاسخ داد و گفت که این کار را نمیتواند انجام دهد زیرا در صلاحیت اون نیست و تنها رئیس ولایت میتواند که با مقامات دوشنبه این مسئله را بررسی کند و بعدا ما به شما خواهیم گفت. اما با وجود این پاسخ رئیس ناحیه مردم از جایشون تکان نخوردند و منتظر پاسخ نهایی از طرف مقامات هستند. Мирзонаби Холиқзод суҳбат мекард. Хотиррасон мекунам ки норозигии мардуми ноҳияи Рӯшон ба қазияи сокини ин деҳа Шароф Қобилов рабт мегирад ки 20 май ба гумони даст доштан дар қучоқи маводи мухаддир боздошт шудааст. баъд аз ҳабси Қобилов ба гуфтаи як шоҳиди воқеа кормандони амниятӣ барои дастгир кардани афроди дигаре омаданд ки гуфта мешавад ба ин амалиёти онҳо халал расонданд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди Бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.